Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Ҳама каса хуш омадем ба канали ман. Барои лайку подписатсиям, барои суханои хубе ки менависен. Ҳаматонда раҳмат, дӯстони беҳтаринам. Аз ҳаматон миннат дорам. Хушҳолам ки канали ман интихоб кардаген, дар омада тамошо мекунед. Дӯстони азиз, ҳами аввали наворда гап занам, канал танҳо барои занҳояй. Фақат занако дар омада тамошо кунед. Иҷада барои абетии казан кебаб тайёр кардастам. Инам халдадек ягон 800 мл равғана рехта. Мондум камтарак ҷӯш шуд. Баъд 1 кило картошка пӯстакоша тӯза кардам гирифтамо. Реза карда андохтам. Бирён мекунем то сурхак шуданша. Дар канали Home Vlog ягон 1 моҳае ки видео намондагӣ будам. Хеле мини ролик када мепартофтамо, видеои дароз мондагӣ набудам. То ҳамиқа вақта канали Ситора Vlog ма пеш мебурдам. Ссилкаи канал ма мемонам дарои эндохтаро кадоме ки надонад, дар YouTube дута канал дорам. Якум канали ма инамияи Home Vlog-ай, дуюмаш Ситора Vlog. Ҳозираш дар канали нава пеш бурдастам. Ҳар ҳафта влог мемонам. Ссилкаша дар якум комментария закрепить када мемонам. Духтаро марҳамат дароен обуна шавен. Духтаракои хушрӯ, навора ки тамошо карден, лайк монен, комментария нависен. Касе ки бе подписка тамошо мекунад, подписатсия када тамошо кунен. Аз ҳаматон миннатдор мешам. Инам хел картошка сурхак ки шуд, мегирем як тараф мемонем. Ба иҷада 1 кило гӯшта инам хел реза кардам. Агар ки намак кадагӣ бошен, дегда намак наандозен дига. Не ки гӯштон ки бенамакак боша, камтарак болошда намак резен тамом. Ман тарзи тайёр кардани хидма нишон додастам духтаро. Медонам ки ами занҳои тоҷики хидман ҳамаи кора метонанд, ҳамаи кора дастшон мебиёяд. Бо ҳастанд духтаракое ки нав туиштаган, масалан нав хонаян, наметонанд тайёр кардан. Инам хел аз YouTube мебинанд ва ёд мегиранд. Буда ягон кас мотиватсия мешава, мехезен тайёр мекунен. Баъди гӯшта да дег андохтанд, камтарак бирён ки шуд, инам хел сокои гӯшт ҳамаш буромадагиай, то ҳами обуш қоқ шудана бирён мекунем. Баъд ҳами казан кабоба гӯшту картошкаша дар авғани бисёр бирён кунем, ба мазза мебиёяд. Инам хел гӯштмон бирён шудак, иҷаҳози да дег қариб 1 литр равғанай, и бисёрай. Ҳамаша мегирем, ҳами 1 пиёла мемонем тамом. Дар авғани бисёр бирён мекунему, не ки баъд зиёдтиёша мегирем. Гӯштам молои маки хушрӯшдагиай, хела бирён шуд. Инам хел гирифтам, 1 пиёла мондагим тамом, 1 пиёла камтарак. Баъд дар болои гӯшт картошкая мерезем. Ягон 1 стакан 200 мл меша оба рехта. Кришкаша маҳкам мекунем, мемонем ҳами хел ягон 20 минут ё ин ки 15 минут меиста, тайёр мешавад. Кришкаи дега пӯшида, газа паст карда мемонем, ҳами хел ягон 15-20 минут меиста, тайёр мешавад. То казан кабоб тайёр шудана, иҷада салат тайёр кардам. Помидор, бодиринг, лимон, пиёзи сурх, укроп андохтагим. Инам хел аймобайн 20 минут гузаштак, хӯрокмон тайёр шуд. Маззаш беҳад ба маззаи хушрӯомадагӣ ба духтаро шумонам тайёр кунен, маъқул мешавадтона. Умедворам ки да ягон кас мотиватсия мешава, мехезен тайёр мекунен шумоям. Барои кӯдакакотон, барои шавҳартон. Бисёри хӯрокҳои ма гӯшти мурғ ки тайёр карда мешава, агар аҳамият дода бошен, кӯдако дӯст медоранд. Гӯшти гова кам мехӯранд.
дӯстони азиз, апаҷонои хоҳарҷонои ма иҷада магазини дубайскии парфюмерияи барои шумо тавсия додастам. Озир распаковка мекунам, нишон метиҳам чизои гирифтаги ма ёя нахаридам. Хоҳарак мада падарка равон кард, гуфт апа нишонтиен реклама кунен, яке духтарода маъқул мешава, ягон чи харидорӣ мекунам барои худошон. Магазини инстаграм шума, телеграм, ватсап ҳамаша дар якум комментария закрепить карда мемонам духтаро. Марҳамат, дароен магазиншонда бурушна тамошо кунен, як ягон чи маъқул мешаватуна. Ини хеле духӣ доранд, духиҳои без спирта, ина ки сладкий запах дора. Касе ки бӯи ширина дӯст дора метавонен гирен. Баъд магазиншон ҳама намуди духиҳо ҳастанд, нежный запах, сладкий запах, фарқ надорад. Чизе ки дар кор бошатуна метавонен гирифта. Анаи майдачаакуш интимнаи духияи духтаро ҳоли дар бораи анами интимная косметикая реклама кардагим. Дута занакои беақлак байни худушон шиштиянам хеле ғайбат кардиянд дар группаҳо. Охири наворда гап мезанам, ба гӯш кунен. Видеои то охирша тамошо кунен, мефаҳме. Баъд бо хоҳарҷон мада бахурроӣ кадай, бахурница заказ кардам, ҳоли нишон метиҳам туна тарзи истифода карданша. Спрей для волос роӣ кадай, освежитель роӣ кадай. Ма освежитель барои хонаям истифода карда меша, барои либосоям. Ссилкаи магазиншона дар якум комментария мемонам духтаракои хушрӯ, марҳамат, дароен ягон борои маъқулитона барои худтон харидорӣ кунен. Ана ку охири наворда ҳозир як дута занакои ғайбачӣ дурндори чиркинакое ки дар пешрафти як аз дига бахилӣ мекунен, чашми дидан надорен, худотон ақиб монда ки ҳастед, дар пешрафти як аз дигар бахилӣ мекунен. Ма интимная косметикая реклама кардам. Дар сайтои дар личкаи ман нависта наметунанд, дар телеграми ман наметунанд нависта, дар ютуб наметунанд нависта, дар сайтои дига блогеро ки ваёя ман ҳамаша медонам, гапотуна якта ба якта мада мерасонам. Шишта ғайбати мая каден ки интимная косметикая реклама кадай, изо накашидай. О и чӣ ҷои изояй? Ту ақиб рафта бошӣ, ба пешрафти замона кор накунӣ, конечно дар назари ту ҳам хеле метова. Бугинаки чиркинак хай ту истифода накун. Дар канали ман занҳои умницае ки пешрафти замона кати ҳам хел кор мекунанд, хелеҳо бисёранд. Ту чиркинак канали маям тамошо накун, дар телеграмам боши, агар биро даф шав. Ай қафо ғайбат мекунӣ, изо накашида, гап дорӣ дар рӯи ма гап зан, ба ответа мегирӣ. Дар ягон тат бахилӣ надорум, кор надорум, дар ма чӣ кор дошта боша, ман ҳайрон мешам. Худоҷон шумоя ҳидоят куна, занаки бугингапак, худотия тавфиқу инсоф тияю ай ҳами дилта ҳам хел софи гардона ки дар ягон кас бахилиам накунӣ, ғайбати як касам накунӣ. Неки ки далиши бо ғайбат када гашти, худоҷон ҳезуми дузах куната. Дар ҳамиҷа навора ба охир мерасонам. Хайр дӯстони азизи ма, аллоҳ нигаҳбони ҳамаи мову шумо боша то навори оянда. Духтаракои хушрӯи ма, и гап фақати барои дута занак дахл дошта ки ҳами видеои ма тамошо мекунанд, бо ғайбат када мегарданд, ҳаваё да дахл дорад, дар шумоҳо не.